салом дӯстон ва пеш аз саршавии навор як эълон. шумо метавонед барои занҳои оилатон либосҳои исломии ба маънии зеборо бо нархи арзон ва сифати беҳад баланд харидорӣ намоед. доставкаи бепул ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. марҳамат, дар YouTube каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. ссилкаш дар комментарияи видео. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк ва подписатсияро зер кунед ва зарблачаи зери подписатсияро дар реҷаи 3 пахш кунед. хонаи навбатӣ дӯстони азиз беҳад хонаи хуб мебошад. айни ҳол светош подключённый нест, новостройкаи як ҳафта пас бояд светошро подключить кунам ва мегзорем ба якум ҳуҷра. ин якум ҳуҷра мебошад. хона худаш сехонага 100 метри квадратӣ дар 10 мошина дар маркази шаҳр мебошад, яъне назди Домпечада, назди Душанбе плаза. ин ҳуҷра 3.5 ба 6 мебошад. дӯстони азиз, наворро то охира тамошо кунед, чунки дар охири навор маълумоти пурра оиди хона ва хабари муҳим. ин ҳоҷатхона қатибаҳна мебошад. дуюм ҳуҷра дӯстони азиз Душанбе плаза дар центри Душанбе мебошад. нархаш бошад $67,000, яъне ки 770,000 сомонӣ. ин ҳуҷра 2.5 ба 5.5 мебошад. мегзорем ба сеюм ҳуҷра. хотиррасон мекунем, ҳар як ҳуҷраи ҳамин хона кондитсионер дорад ва сифати ремонташ беҳад баланд. сифати маҳсулоте ки дар ҳамин ремонт истифода бурда шудааст беҳад баланд. ин ҳуҷра 2.8 ба 5.5. дӯстони азиз, ин ошхона, яъне кухни ҳамин хона мебошад. ин хона нав баъди ремонтай, дом худаш новостройка. ҳар як трезор решетка дорам.
ина марҳамат дӯстони азиз, доми ҳамихона ва хотиррасон мекунем як бори дигар маълумоти пурра оиди ҳамихона. 3 хонага 100 метри квадратӣ дар 10 ошёна, бинои новостройкаи элитни мебошад ва майи 2021 ба пурра спорда мешаваду айни ҳол қариб ними одамош аллакай ремонта бас кардагиане ниме дигариш ремонт кардестанд. хона дар ҷои беҳтарӣ мебошад, назди супермаркети Ситора, Дом Печада, камтар болотар Душанбе плазаяй. нархи ҳамихона $67000 ё ин ки $770,000 сомонӣ бо харидори аник боша арзон мешавад. ба рақамҳои 92 466 64 занг занен. рақамҳои риэлтор мебошад Акай Эраҷ. бо агар ягон хона дар кортон бошад дар Душанбе, ҳамин рақамҳода муроҷиат кунед. агар ба шумо реклама лозим бошад, ба рақамҳои 97 14 55 15 нависем. дӯстони азиз, ина подъезди ҳамин хона. ҷои хе мегзарӣ, иҷода талифт мешава, иҷода хонаҳош. чита лестницаш. хона беҳад хубай ва нархшам беҳад хубай, дӯстони азиз. хотиррасон мекунем нархшамо намемонем, нарха соҳиби хона мемонад, лекин барои ин ҷову барои хали ремонт нархаш арзоне. ина дӯстони азиз, райони ҳамин хона на Душанбе плаза, ина Ситора. салом дӯстон, ва пеш аз саршавии навор як эълон. шумо метавонед барои занҳои оилатон либосҳои исломии ба маънии зеборо бо нархи арзон ва сифати беҳад баланд харидорӣ намоед. доставкаи бепул ба тамоми кунҷи дунё мерасонад. марҳамат, дар YouTube каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. ссилкаш дар комментарияи видео.